ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъала ва баракату. дӯстон шаб бахайр. дӯстон хоҳиш мекунам ба диққат гӯш кунед. қарор дорем дар хонаи худо алҳамдулилла дар ҳаққи ҳамаи мусалмонон, хусусан мардуми сарбуланди тоҷикистон, ғарибон, модарон бемор, ҳама дуогӯ ҳастем иншааллоҳ. бисёр ҷанг мене ками ҳиҷомаро қимат каред. ҳиҷома дар шаҳри Душанбе ба нархи 1 кило семичка. 1 кило семичка маънӣ даре ки 110 сомонӣ, чӣ занона боша, чӣ мардона дар якум советский. то охири моҳи октябра аксия рафтааст. атак 250 сомон ҳам хеле 110 сомонӣ ки дар ин фитобоска, массаж, аппарат, кастаправ ҳамаш медурояд. чӣ занона боша, чӣ мардона, мардҳоро мардҳо, занҳоро занҳо, хоҳарҳо ҳастан ҳиҷомагар ҳиҷома мекунанд. аз номи бобоҷон 80 не ки промокоди бобоҷон 88 фаромӯш накунед. аз номи бобоҷон 88 ге скидка мекунам, фаромӯш накунед. 110 сомонӣ дар якум советския. бо ҳамин рақамо 13 занг бизанед. аз номи бобоҷон 88 салом биге иншааллоҳ дар хизмати шумо ҳастанд. хуб, худованд хайртон тия. илтимос лайкакотон намонед. ин видео дахл дора ба мардуме ки дар Душанбе дар Тоҷикистон қарор доранд аз ягон ноҳияҳо мие ба шаҳри Душанбера ё ки ба Душанбе хидиш ҳаста иншааллоҳ бире ҳиҷомаро бикунед. аз номи мо салом биге. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ. усмонҷон шогирди мо дар хизматед.